ассалому алайкум тамошобинони азиз ва подписчикони беҳад ва беҳад хуби ман. хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо шумо видеои моро тамошо карда истодаед ва боварӣ дорам ки писанди шумо хоҳад омад. имрӯза видео аз магазини релакс аз дуюм этажи тило бозоре ки дар корвон ҷойгир шудагиай ман ба навор мегирам, видео мекунам. ина марҳамат тамошо кунед. имрӯз ман ашёҳое ки барои бонувони мо дар кор аст дар пухтупас ҳанамин чизора нишон метиҳам, зеро ки якчанд подписчики мо хоҳиш карда буданд. ана бинед барои наи капкейку кексу дигар чи пухтан анаи коғазако 50 сомон. ина мина бинед ами як донаш 100 та дора ҳамин хел коғазак. иҷа қариб 10,000 қариб 1000 донае. бинед 50 сомонӣ. бисёрам ҳамаи рангош ҳаст барои ороишот, барои пухтан ягон ҷо рафтан. и бо беҳад зебо метоба. ана инамуд вая бинед барои гул мондан. ина шприца ки ҳаст. ина садкошай 12 сомонӣ 10 сомонӣ. ози дигар хелошам аст барои вай кремкати ороиш додани торту шириниҳо. инамудам ҳаст. шумо аҳамият диҳед ана иш насадкаша бинед чӣ қадр бисёрай 10 дона насадка дора. иш боша 4-5 намуд дора. баъд бо анаихе 12 сомона ҳастай. и 12 сомонора бинед оҳаниян 6 дона дора. ёра шумо метавонед ки дар анамин махсус пакетҳои пухтупазӣ ҳастай авайда истифода баред ки ба ҳамчун гул шумо вая метавонед ҳам хамир ҳам крема истифода баред. ана бинед мишокша бинед инамучам ҳаст. ина дӯстони азиз нархошон 8 сум 10 сум баъзеош нархош навистагӣ нест. иш боша 4 насадка дора. на иҷада бо бинед чӣ ҳаст барои пичинак пухтан, барои мисол кексу барои панкек. баъд силиконовый намуд формочкаҳои силиконовый ҳастай. иш боша на кремандозак дӯстони азиз, гуландозак ҳар намуд барои бонувони азизи мо. ана силиконовый инаи формочкаҳора бинед 13 сомонай барои кексу барои пичину дигар чизо 13 сомон як дунаш. анаи ҳарфҳо ҳастай 25 сомон барои яна мисол шумо пичин кардан мехоҳед ё ороиши торт ё дигар анамин формаҳои ҳарф ҳаст 25 сомон оҳаниян. ази бо анаи 18 сомон корча доштай бинед 12 та намхе корчачаи майда дора 18 сомон амин. ина марҳамат бонувони азиз ба касе ки дар кор аст анамин магазини релакс биёед. ин магазин дар тиллобозор дуюм этаж қарор дора. ана инамуд формаҳо ҳастанд 10 сомон. бо аз ана ино ҳастанд 10 сомон 4 дона дора. и силиконовиёра ма шумода нишон додам аллакай. ягон рӯз дига бо аз даруни бозорам нишон метиҳам. ана иш намуд шприцо 7 сомон барои гул андохтан. иҷа чанд намуд доштаями барои гул андохтан, барои крем кардану барои ороишот. ана намудшам 13 сомая. иам силиконовый бинед. касое ки мехоҳанд марҳамат дӯстони азиз тамошо кунед ва баъдан омада харидорӣ кунед. 23 сомон анаи формаи ваяи барои торт барои мисол пирог чоркунҷаяй размераш 15 сантиметр ба 28 15 ба 28 23 сомон ина коробкаш.
поёндам ҳанами хе чизояй шприцу мисол дигар баъзеҳош рости гап нархош навистагӣ нест. Ин магазин беҳад калонай. ана инамуд вая бинед ситачабуре 7 сомон. аз ин тараф ҳозир ман бо шумо нишон метавам бо чӣ пайдо карда мешава, бо чӣ ҳаст дар инҷа барои фурӯш. ана формочкаро бинед барои торт 3 размер дора. ҳами комплектҳо дӯстони азиз 65 сомонӣ. ҳами комплекташ 3 размер дора. ана чоркунҷаам ҳаст. ҳамаи 3 размерҳо 65 сомонӣ. сетта дора. ана хеле коробкаода хушрӯ када мондагиян. мисол агар ба ягон ҷоам бурдӣ бисёрам боварӣ дорам ки ба ҳамон кадбону хуш меоя чунин тӯҳфа. инҷада дӯстони азиз 6 сомонӣ. анаихе барои таги торт будай кардон. барои мисол ягон ҷо рафтан ё ки ягон ҷашну маъракаҳо да болошда торт мемонӣ. ҳами кардонако ҳами 6 сомон як донаш. гирчам астай, чоркунҷашам астай. хеле декоративни хушрӯ кадагӣ. иҷада набинед тахтачо 11 сомон. калони хушрӯ. бо чӣ аст? ҳозир ман якчанд чира як бора шумода нишон метавам. ана ин намуд 15 сомон. калонай бинед. баъд ана ин ҳаст 75 сомона. 65 сомона. ямон чӣ хеле нав гуфтам формои вай седонага. бо силиконовый барои намин кекс пухтан, барои пирог пухтан бинед 20 сомон. намин формаи силиконовый. чӣ хеле ба мо фаҳмонданд бисёр буд амин формаҳои амин пухтупазӣ. ҳозир камтарак мондагиай. ана ин намуд чира бинед барои торт мондан. нархаш 25 сомон. аҷоиб. пластмассияи материалаш. баъд анам хеле тоб мехӯра. ягон пухтупазам ягон ваям болошта хемони хушрӯ карда дар рӯи дастархон боварӣ дорам ки хеле зебо метоба. ана ин намуд бо ҳаст 20 сомон. формаи силиконови. аз ана ино ҳастанд 18 сомонӣ. 20 сомон. иш 20 сомон. барои мисол пичин, кекс ё яки ягон чизи дигар. ана ин намуд 28 сомон. формаи дилак. иҷада хай бо дигару дигар чизо аста. ин ино 7 сомӣ ё 8 сомӣ. баъзеҳош нархошо навистагӣ нестай. барои аввай ман хеле нишон метиҳам шумода. касое ки баъд хоҳишманданд метавонанд омада аз наздик бинанд пурратар ва баъдан нарху карда харидорӣ намоянд. дӯстони азиз, ҳар гоҳе ки меоед харид мекунед. агар омадед албатта ҷое ки рафтед аз анами номи канали мо гап занед. ӯ видеое ки ман шумода пешниҳод мекунам агар ба ҳавай суруғо рафтед и ба мо хеле хуш меояд. рости гап вақте ки ба дуюм бора пешамон савдогаро меравӣ меган ҳа аз номи канали шумо омадан беҳад махурсанд мешам. рости гап вай ситачо 15 сома буду 20 сомона буд. ана ин намуд комплектҳо 55 сомон. дӯстони азиз ваёшам хушрӯ подставкошонам бинед. ин намудаш боша 85 сомон. барои кухни касое ки гирифтан мехоҳанд
барои ошхона бинед. баъд ана ин намудаш ҳастай. ин намудаш камака қиматтарак буд. 205 сомон буд ба фикрам. ин ана 4 намуда ки истодагиай ино ҳам хеле нархошон. иҷада бо анаи ваюра мехоҳам суткора нишон тиям термосора 225 сомон ора бинед чӣ хушрӯй 255 сом 225 сом 310 сом. и барои ороиш беҳад хушрӯй барои рӯи дастархон дар пеши меҳмон мондан бо анаи калону аст 170 сомона и ба фикрам 3 литраяй 55 сомонаш ҳастай. дӯстони азиз иҷада 28 сомонаш ҳастай 25 сомаш ҳастай. нархош ҳар хелаян. ҳар нархе ки мехоҳед ҳаст. мисол ба ҳамчине ки харидорӣ кардан мехоҳед анаи сурхои калони 3 литра 35 сомони дӯстони азиз. иҷада бо анаи 35 сомона барои кӯдакҳо ҳастай 28 сомона ҳастай. мисол ягон чой ё ови гарм барои мактаб метӣ анаи намуд ваё ҳастай барои авқот гирифтан 41 сомони ланчбокс ном дорад ба фикрам 41 сомон авқотам хе гармак меистад рушда. вази бо ҳамино дига хелош ҳастай машмода нишон метам 68 сомона ҳастай янам хе 60 сомона ҳастай. иҷада чӣ хеле ки гуфтум бисёр ҳамбор бисёрай ва ҳар хелаяй. ина 43 сомонара бинед 3 намуд мисол 3 намуд вай мемонӣ авқот мемонӣ салат мемонӣ ё ки якм дуюм карда касое ки кор мекунанд метавонанд анами чизора гирам бо худ аз ами истифода баранд барои вақти абед кардан аз хона баранд. мисол иҷа ина юра мехом қарабо юра нишон тим 100 сомона ина 75 сомона ана бинед калони хушу 90 сомон 2 намуд 3 намуд 90 сомон 60 сомонашам беҳад калони хушро. боз инчунин анаи вая бинед и даста шикаста будай 127 сомонаша бинед ва ина майдачара бинед 90 сомон. баъд анаи свистокдоро 120 сом 127 сомон ки ҳангоми ҷӯшидани чой ов ба мо хабар метия. аз ана ино ҳастай 50 сомон 70 сомон 45 сомон чойнико ки мисол чойқоқиш меистада дуруни вай заваркада заваркаш меиста дуруни анаму сеткачада. иҷада мисярубкои дастӣ 95 сомон дӯстони азиз 85 сомон баъд 110 сомона. видеои пештарада ма ҳаминора светиёша нишон дода будам. мисярубкои мисол 300 сума буд 1000 сума буд светиё нишон дода будам. баъд анаи набори корчоҳо 310 сомон ина бинед суянаш барои мисол тез кардани корчоҳо будай бо ҳамин набор 310 сомон. иша қайси судидам нестай нархаш ба фикрам иам 310 сомая чи ки навистагӣ набудай нархаш. анаи тарафа бинед ин набороям хушрӯ 275 сомонӣ. ина касое ки пурсон шуда буд марҳамат бинед дӯстони азиз нархошона ва огаҳ бошед. ин магазин вай ами маҳсулотое ки мефурӯшанд моле ки мефурӯшанд беҳад зиёдай интихобшам зиёдай. ма ҳар дафъа оҳиста оҳиста кам кам шумода ба набор гирифта нишон метиям. ба касе писандай марҳамат тамошо кунед. ана қошиқо ҳастай 110 сом наборош. ин иҷада бошад 90 сомона набори чимаданҷи ки қошиқо ҳаст. диде дӯстони азиз 90 сомӣ. баъд фен аст сушилка ҳастай 200 сом.
ҷабо анаи намуд қарабоиё аст. Калонош мисол 55 сомон, бо ҳаст майда таракош 17 сомонӣ, 12 сомонӣ, 25 сомонӣ. Холоса баъд иса нархош ҳар хела. на касое ки мехоҳанд барои ҷӯшондани обу барои дигар ҳанами намуд қарабоиё низ фурӯхта мешава. иҷада дӯстони азиз вентиляторро мехоҳам нишонтим. анаи 300 сомон анаи бурикакуш гуфтанд вай шамолуш ҳамчун кондитсионерай бисёр хунуки хушрӯвай шамолуш. баъд анаи сиёҳуш ҳастай. сиёҳуш дӯстони азиз 350 сомон майдатарша ё зибо калонтаракшам аст. ма ба навор гирифтагием озима шумода бо вайшам нишон метиҳам. иҷада бо ҳар хеларам хесатилчои пластмассию дигар барои ҳамин хона ҳаст. мисол 6 сомонӣ нархошон, 5 сомонӣ. на касое ки ҳамин чизо дар корай, ҳамин чизо дербоз мекофтан, инабине дар инҷа ҳаст ҳар намудуш. иҷада ҳар хела бо вай ҳастай. сабойко ҳастай, ҳар хела намин органайзеро ҳастай 100 сомонию 95 сомонӣ комплектҳо. на 130 сомон 4 та вай дорад. дидед бисёрам нағзай барои ягон ҷо рафтан, пикнику дигар ҷо, ё ки шумо метавонед инода вайёра гиред ҷудогона сабзавот ё ин ки янамин дигар маҳсулотҳо. иҷада бо ин хисатилчо ҳастай 31 сомонӣ барои мусор партофтан, барои дигар чизо. инам сатилчо почадорако 31 сомонӣ. чанд размерш аст, чанд рангш аст. инаи 25 сомон дӯстони азиз. ира метавонӣ ки ҳар чизе хоҳӣ дарӣ метавонӣ ҷӯкни чи мисол донагӣ чи ё шакар мехоҳӣ монӣ, ҳар чизе ки ба таъби дилтон ҳаст кухнида ошхонада ҷобаҷо карда организовать мекунед дӯстони азиз. яъне косачо ҳастай 23 сомона, 8 сомона, 10 сомона дӯстон. на марҳамат иша гуфтам бигирам нишон тиҳам ки сахти бад будай ма як дастам кати вай кадестам видео кадестам ҳавай гирифта натонистам. ана ин намуд калонак 15 сомон. аз ино 10 сомон 8 сомоношам ҳастай. марҳамат ана иша бинед 10 сомонашай. рангои ҳар хела дора. ҳар касе хоҳа мисол баъд ба хости дилаш рангша интихоб мекуна. ҳар хела намҷада дидед органайзеро мисол ланч боксу дигар чизо ҳаст. бинед чӣ қадar калонаи мағоза. ана барои торт мондан 42 сомон анаи шишагиё калонай размераш. анаи вая дидам бад 55 сомон ами вая лалира дидам бисёр маъқул шид гулошам хучам. нархаш 55 сомонӣ дӯстони азиз. инаи 18 сомон. бинед чӣ хушрӯй. барои мева гирифтан, барои ягон пухтупаз гирифтан мисол набинед 18 сомон, 32 сомон бо ҳаст. барои мисол торту барои ягон печёни ва дигаро ҳама чӣ пайдо хоҳед кард. ана ин намуд вайёра столчаи дарс тайёр кунӣ пурсида буданд 250 сомон дӯстони азиз. стул барои кӯдак. ҳамин комплект 250 сомонӣ дар ҳамин мағозаи релакс. ана ин намуд сушилко ҳастай 110 сомон. хонача кадагия бинед
Ҷада бо инаи оҳаниш астай пурра инаи намудуш астай 200 сомон. И намудуш бо дигартарай хушрӯтаракай нархаш 200 сомон. Баъд анаи калон астай 190 сомон. Бинед 3 этажаяй. баъд калони хушрӯй барои мисол коса табақи шумо